Суба хайр, тамошобинони гиромӣ, ин субҳи саҳар мо ордоб тайёр кардем. Ин субҳи саҳар не, ҳар рӯз рӯзе ки шавҳарам омадагӣ ҳастад, ҳар рӯз мо ордоб мепазем. Шавҳарам намедонам, мегӯяд ки ман дар ҳамин ордоб пазем, гуфта танҳо дирӯз як бор ширбиринҷ пухтам, тамом дига фақат ман дар ҳамин ордоб пазем. Гуфта ози шир набуд, барои ҳамин камтар ширкати об алдараш карда ордоб тайёр кардам. Трезоя бинан чӣ хеле ҳаво гирифтагӣ аст, берун минус як гуфтагӣ астанд, лекин берун хеле офтобаки хушруку. Лекин дар ҳақиқат берун хеле яхи аста ки ана мехел берун. Рафта дастархона партоемо сиёвуш саркаси инҷиқи умуман чанд рӯзае ки инҷиқи сиёвуш калиста. Намедонам ай пушти дандонош бошад, ай пушти чӣ бошад гӯи. Сиёвуш вақти опять шудай гушна шудай хоб мехоҳадам. Чо мекунад ин бача? Вай! Наконец-то ин хона ҷамъ шуд, ҳамаша порядок кардам, игрушкаҳои нодаркори ҳамаша ҷамъ кардам мондам. Рафтем хани пеш дадаша бинам чӣ кукадистан? Кати апаш. Рафтем. Света мекуши сиёвуш? Света куши? Света куши? Чӣ гап инҷода? Ҳеҷ гап обед мекунем ё ки не? Зеркало кашидаи ва. Рафтем обед монем. Обед мекунем? Мону? Рафтем. Пеш дуракани равем обед монем. Ман саҳар кати каме ваннаҳои тоза карда биромадам. Пурра. Сиёвуш ҷои қандой медонад. Чӣ мехоҳед шумо? Дасташ кати нишон додисте. Гушна шудай. Берун абинема, берун чӣ хел офтобак шудай сиёвуш. Ва, берун офтобак, берун мерем. Берун чӣ хел ҳаво хушрӯ. Пишакча бинам инҷода. ҳаво насози обед мекунем, сиёвуша мебандем, сиёвуш хоравад каме. Баъд сиёвуш аз хоб хезад, баъди обед баъд меброем берун як. Мо тамошобинони гиромӣ ҳамакаса оилавӣ вай куча биромадем. Як прогулка равем гуфтем кани берун чӣ гап? Ҳаво берун офтобаки хушрӯ буд, саҳар шитию. Ҳозир ҳаво гирифтага. Сиёвуша бина катагиша. Худша партаки. Сиёвуш? Давохи пестадаш. Намери? Хай ман рафтам агане. Нилуфар печени хӯрдиста? Сиёвушта надоден печени якта? Фронтальнишда стабилизация надошта ин. Фақат амон главни камерада стабилизация дошта. Тамом бо ман мегум чӣ ба ин стабилизацияш гум шудагӣ. Ин ҳама хеле чӣ ба камера пеша шалақа. Хушрӯ мана сиёмка кардиста? Нормальни буди. Камера хубоста соз неста. Нилуфар. Мана дадаш кӯдакошон кати рафтиста. Нам хел бӯи вай ки безе. Бебарфа? Оли бебарфа? Зимистони инҷа бебарфа. Зато хунук, шамол. Барф тоза намекунам. Зато шамолаш. Телефоном проверка кардистем кани чӣ хел берунда сиёмкаш. Неки берунда дар ҳақиқат хушрӯ ҳай сиёмкаш. Вай рӯшани хушрӯ ҳайда гӯҳед. Кайф сиёвуш коляскада
одеялда печондагӣ бо печени хурдеста. Ман имрӯз оператор ман амин вайда телефонта дидесан чӣ хел хушрӯ ҳама ҷо нишон додеста барои ҳамин ҳавасам омадеста хелам ки ҷоҳои хушрӯя сёмка кунам. Хело майда то пеш хони момошо омада расидем медроим хай мебинем шуноси баъд бо гашта обратно мерем хона як ҳавои тоза гуфта биромадем. Куҷо мерен? Рафтем хона. Куҷо мери? Хона. Мо ай магазин биромадем, харид кардем камтар барои кӯдакон. Нилуфар бе вай нашуд вай кардем. Хонаи худ мо рафтем ҷонона. Диди шом шудеста. Ай пеши момошино биромадем. Ҳама хел надиромадем хона. Пирспос кардему бо гашта омадем. Нилуфар манда ай магазин ягон чи гирен гуфта барои ҳамин магазин диромаде баъди кӯдако чиз гирифтем телефон шуд баъд рафтестем ака обратно хона. Сиёвуш чӣ хурдеста печени расем бо як гала момош чизакҳои ба мазза додан. ҳозир мерему ужин мекунем. Хуб тамошобинони гиромӣ мо аллакай омадем берун беҳад ях дастом ях карданд. Вақте камера кирида инҷода каме икра буд икрая гарма кардам барои ки хунуки бада лапа накаш сиёвуш наскиё тавохи хунук мехӯри равам ҷангаш кунам. Маълиш ҳозир шумо равен оз ман мерам ҷанг мекунам. Анам хел каме гарма кардам ша барои ки хунук холодильникда буд. Анам хел ҳозир мерем хӯрок мехӯрем. Ин барои шавҳарам ва инҷа барои ман не барои мо. Ам хел хай моям як гӯем гуноҳ мекунем. Тамошобинони гиромӣ ман шавҳарам маҷбур кардам ки биёен гуфтам хай 2 дона гирем тамом. 2 та не 4 та гирифтем. Не ҷуда ҳамаш нестам. Ман намехоҳам икра барои ҳамин хеле тар кардам. ҳозир мерам мепӯшонам ша. Айнаш бошад барои шавҳарам ҳеварам низ омадестанд агар ки гушна бошад ва ё низ мехӯранд. Барои ҳамин табақи калонда кашидам. берун хунукида ях карден гиренкани ана махқул гӯшташ пага наски ин бача кани наски шумо ҳозир ман мепӯшонам ша. ана михел мо акнун ужин мекунем. Тамошобинони гиромӣ мо ужин карда шудем. анҷа кӯдако овардиян бозӣ худошон вай хона рафта шидян бозӣ карда ба манне шуда. мо ҳама ҷоя ҷамъ кардем шитем ягон кино мемонему кино тамошо мекунему. дирӯз як кинои нағз буд кинои нағз тамошо кардем. чӣ буд вай акула пакула гуфтид нелӯай ки кинои ана михел тамошобинони гиромӣ бегоҳӣ рӯзда мешинем ҳама хел кино тамошо карда кӯдако хонаи худшонда бозӣ карда насиб иншолло пага шавҳарам панҷакент меран. ана михел тамошобинони гиромӣ биёен акнун ҳамин кати хайра хуш кунем. хай намегӯен майш тамошобинони гиромӣ дар паноҳи худо бошед. ҳамеша худатона эҳтиёт кунен. хайр то пагоҳа.